Сергей Прижтовский, сокини 85-солаи Украина, барои таъмини об дар хонааш барфро дар сатил об мекунад. хонаи ӯ дар пайи ҳамлаи нерӯҳои Русия хароб шуд ва ин мард дигар на об дорад, на гармӣ. پیش از حمله همش خوب بود. آب گرم داشتیم. همه چیز داشتیم. تا وقتی که نظام گرمیدهی دوباره فعال نشود، من مجبورم که با لباسهایم خوب کنم. дар ҳолати монанд ба ин хонаи Галина Турчин дар шаҳри Киев сахт зарар дидааст. хонаи ин зан ҳам барқ ва гармӣ надорад. ин баллони хурди газ аст. мо инро барои гарм кардани хона истифода мебарем. имрӯз мо ягон хӯрок омода мекунем. барои он ки 2 рӯз шуд чизе надорем ки ғизо пазем. рӯзи 9 январ Русия бо паҳбод ва мушак ба зеристгоҳҳои барқии шаҳри Киев ҳамла кард ва як қисми пойтахти Украина бе гармӣ ва рӯшноӣ монд. нахуст вазири Украина дар Телеграм навишт: як ҳафтаи ахир 44 ҳамлаи Русия ба зеристгоҳҳои барқӣ ва иншооти муҳим сабт шудааст. ба гуфтаи президент Владимир Зеленский, барқарор кардани зеристгоҳҳои барқӣ мушкил аст, бахусус дар минтақаҳои назди марзӣ. рӯзи якшанбе 11 январ як қисми сокинон зиёда аз 50 соат бебарқ монданд. онҳо дар маркази тақсими ёриҳои башарӣ ҷамъ шуданд, то телефонашон қувва гирад. дар ин ҷо ҳаво 12 дараҷа сард аст. Зеленский рӯзи якшанбе гуфт, Русия қасдан мунтазири сард шудани ҳавост, то мардуми Украинаро дар шароити бад гузорад. Москав ба ин ҳарфҳо посух надодааст. зимистони чоруми ҷанг метавонад барои Украина сардтарин ва ториктарин бошад, зеро осебҳои дарозмуддат низоми энергетикиро ба ҳолати варшикастагӣ мерасонад.